Салом алейкум. Ман аз канали Санбой ТВ барои шумо маълумот метиҳам дар бораи предложенияи мои МТС. Сумҳои шумо вақте ки сатр мепартоед мебинед дар телефонтон 30 сум ё 40 сумай. Сумҳои шумо куҷо мерава ва чӣ подключат мешава ва чӣ хел отключат кардан дар кор. Ҳозир ман ба шумо гап мезанам. Play Market дароед. дар ҳамин Play Market нависед мои МТС, худаш пайдо мешавад. Мои МТС скачат кунед. Мои МТС ки скачат карден, скачат рафтан мегирам, аккаунта дар бораш маълумот мегӯям. Маълумот метиҳам. Мои МТС дар саҳифаи аввалш баланс и остатки по пакетам. Ига ҳар он чизе ки барои шумо пешниҳод мекунад дар як моҳ чанд суме ки бошад, 100 сум ё ки 200 сум ё 300 сум абонентская платаи шумо бошад, дар ҳаминҷа ҳамаи маълумотро барои шумо нишон медиҳад. Манам мисол манами тарифи безлимити шиай 200 минут ба Екатеринбург метиҳад, 18 рӯз интернет безлимит дорад, 200 СМС дорад. Поёниш настагар тариф услуга и бонусе. Бонусотона мебинен, услуга чи силка подключат шидагай, чи услуга барои шумо подключат шидагай, ҳамина нишон метиҳад. Ана 200 минуташ бошад, чанд дақиқае ки дошта бошед. Метавонед ки дар як предложение як чанд номера добавид кунед. Метавонед ки аз картҳои Сбербанки худ бе комиссия баланси худро пур кунед. Метавонед ки услугоро назорат кунед ки кадом услуго барои шумо лозим аст ва нолозим аст. Метавонед ки лозим будагиша моне ниставу нолозимша отключат кунед. Метавонед ки бо лозим будагиш ки подключат шидагӣ набошад, подключат кунед. Ҳам метавонед ки дар ин ҷо блок коди ба воситаи отпечатка палца истифода баред. Агар телефони смартфон бошад, соати смартфон дошта бошед, метавонед ки дар соататонам скачат кунед. Намхи бародар, ҳозир мебинем ки мо скачат шуда бошад, медарем. Открит мекунем. Мебинем ки чӣ гуна ин предложение кор мекунад. Дар ҳақиқат пулое ки шумо гум мешавад, аз ҳаминҷа метавонед ки наметавонед ки вастанавид кунед ва танҳо метавонед ки назорат кунед ва услугҳоро отключат кунед. барои барқарор карданаш тамоман ҳаракат накунед, барое ки бениҳоят қиин аст ва намешавад. Привет. Намешавад ки вай пулаш барқарор кунед, барое ки шумо ба дасти худатон зер мекунед. Баъзе видеоҳое ки бепул ҳастанд, силка барина дар поёнаш навистагиаш силка в описания, метавонед ки вай кунед. Не отвечает. Снова откроем. Ҳамин бародарон метавонед ки шумо ҳамаи ин предложения истифода баред. Нишқа мебарад, мекунем дале, состояние телефон, доступ разрешено. Разрешит кардем. Мой МТС главный меню. Дарем главный менюш навистагар мой МТС. Мой МТС шод тариф интернет, услуги, бонусы, роуминги, мобильные предложения и поддержка. Дуюмишда навистагар буд в курсе остаток. Ҳар он чизе ки боқӣ мондааст ё ки ҳаст дар телефони шумо, дар симкартаи шумо дар ин ҷо нишон метиҳад. Кадом тарифе ки ба шумо лозим бошад, метавонед аз ин ҷо интихоб кунед. Метавонед ки кадом услугае ки ба шумо лозим аст, например турбо кнопка интернет для планшет или интернет для телефон или мобильный интернет, второй память, чизе ки хотираи дуюм агар шумо дар кор бошад, метавонед подключат кунед. Общее принулие, общайтесь, яъне суханҳои бепул. Вақте ки нол доред, шумо метавонед ки бо воситаи манами команда СМС роӣ кунед ки ба шумо занг занад. Ё ки метавонед ки мана подключи услуга, метавонед ки принулия баланс то нол бошада занг занад, гап заден. Метавонед ки бо воситаи анамин предложения аз картаи Сбербанк бошад ё аз картаи дигар банкҳо бошад, шоти худро пур кунед.
мо МТС медароем. мо МТС предложение хуб мебошад. Ҳама услугора шумо метавонед дар инҷо назорат кунед, отключит ва подключит кунед. Барои ҳамин вақти дар омадан шумо метавонед ки бо диққат бошед. Вайти кардем. Вы вошли под номером. Ба ҳамин номер мо дар омадем. мо ҳозир мебинем ки дар шоти мо чанд сум аст ва чӣ қадар мо чӣ дорем, меню дорем. Дар шоти мо 501 рубл 94 копеек мебошад. Баланс на сегодня. Пополнять счет сейчас без комиссия. Ну, Сбербанк с карта или другой карта. 1000 минут дорем, интернет беохир дорем, 196 смс дорем. Дар инҷо услугҳо нависондагӣ аст. Поёнаша намерем. Агар ҳар як ана минуро зер кунед баъзе ва ё силка дорад, ино ҳамашон пулакӣ меистад. Барои ҳамин зер накунед беҳтараш. Надароед. Тариф медорем, тарифа мебинем. Тарифи мо чӣ тариф аст? Мой тариф мой Екатеринбург Smart Mini. Smart Mini тарифи ман аст. Подробное описание. Силкаи нав кушода мешавад, саҳифаи нав кушода мешавад, барои мо лозим нест ҳозир. Мо метавонем аз ҳама истифода барем, аз ҳама смартфон, планшет. Все истифода барем. Все дар омадем. Для смартфона, телефона Smart Mini. Для смартфона кадом тарифе ки шумо дар маъқул бошад барои телефон метавонед аз ҳамино истифода барем. Smart безлимит аввал безлимит буд, ҳозир 10 гигабайт метия. Барои ҳамин ҳозир безлимит нест. Стоимость переход бесплатная. Звонкиёшро намеҷа ҳама информация нависанд. Агар пеш аз он ки подключат мекунем, бо диққат ҳар як тарифа шумо нигаҳ кунед ки кадомаш барои шумо қулайтар аст. Намеҷа ҳамаш навистагия пулошон, мегабайтшон, гигабайтшон, ҳамашон навистагия. Саросима нашавед. Фақат эҳтиёт кунед, сабр кунед. ва қафо рафтем. Мо МТС манами сета хатакчара зер мекунем. Мебинем даҷа мо МТС шуд ояплата тарифи интернети услуга. Аз ҳама хубтар беҳтар барои ин предложение барои ману шумо ва кадомаш залултар аст. Ҳама залултараш ин услугия ки дар инҷо мо метавонем бинем ки кадом силка, кадом услуга пулои моро дузида мехӯрад. Мана бит без ограничения. Кадомаш ки сурх бошад ва 0 дар поёнаш и аллакай бесплатная. Лозим нест отключат кардан. Мана вам звонили бесплатно. Голосовая почта. Агар дар шумо платный бошад, инҷа мана хе 297 барем мебарояд. Барои ҳамин вая отключат кунед. Аз запрет контент айма беплай, агар форам мекушмаш, на форам намекушмаш. Мини бит дидед ки аз ман ҳамаш 0 аст. Бояд аз ҳар кадоми шумо анам хел 0 бошад. Агар 0 набошад, подключение мекунед отключат. Здесь услуга всё. Метавонед ҳар кадом бибинед. Барои ҳамин метавонед ҳамин предложение скачать кунед. Эҳтиромна хоҳиш карда мешавад ки бо диққат бошед. Если это не надо, сейчас посмотрим, какой услуга у вас есть. Отключено, хорошо? Все, мы сделаем отключение. Вы ставьте сим-карту в телефоне и скачайте вот это предложение и все посмотрите. Тариф, услуги и бонусы. 3436 бонус аст. Дар мавзӯи оянда мо метавонем ки дар бораи бонус ва истифода бурдани бонус ба шумо нақл кунем. Классро фаромӯш накунед, подпискаро не забудьте. До свидания. Панои Худо.